салому алайкум. Мавзӯи имрӯзаи мо хусусияти химиявии алкаденҳо, яъне давоми мавзӯи гузаштаи мо мебошад. Сар мекунем аз хусусияти химиявии алкаденҳо. Барои алкаденҳо аввал хусусияти физикавияшонро як бор маълумот медиҳем. Каме хусусияти физикавӣ, яъне ки чӣ хусусияти физикавӣ доранд алкаденҳо. Масалан, аз ҳама алкаденҳои маълумтарин ин дивинил ва изопрен мебошад. Дивинил чӣ гуна хусусияти физикавӣ дорад? Гази бӯи нохуш доштааст, дар об ҳал намешавад ё бадҳалшаванда аст, камҳалшаванда ва дар ҳалкунандаҳои органикӣ хусусан дар бензол бениҳоят хуб ҳал мешавад. Ва изопрен моеъи зудбухоршаванда мебошад, дар об ҳал намешавад. Хусусиятҳои химиявӣ асlan барои алкаденҳо се намуди реаксияҳо хос мебошад. Якум реаксияи пайвастшавӣ, дуюм реаксияи полимершавӣ ва сеюм реаксияи оксидшавӣ. Реаксияи пайвастшавӣ дар навбати худ се намуд мешавад, яъне ки бо кадом моддаҳо пайваст мешавад. Ин бо гидроген, яъне гидрогенизатсия, бо галогенҳо галогенизатсия ва бо галогенҳо, яъне ки хлор, бром, гидрогалогенизатсия. Реаксияи оксидшавӣ ин сӯзиш аст ва бо маҳлули обию турши перманганати калий. Ва реаксияи полимершавӣ гуфтем, дар инҷа полимеризатсия каучу ҳосил мешавад аз алкаденҳо. Якум реаксияи пайвастшавӣ, яъне гидрогенизатсия. Реаксия бо гидроген, яъне бо гидроген ду намуд реаксия мегузарад. Чаро ду намуд реаксия мегузарад? Барои он ки алкаденҳо ду то банди дучанда доранд ё ки ду то банди пи аст. Дар молекулаи алкаденҳо ду то банди пи аст. Аз ҳамин сабаб ду намуд мешавад реаксияи пайвастшавӣ. Яъне ки пурра ва нопурра. Дар инҷаи пурра гидрогенизатсия кардан ҳар ду банди пи нест мешавад ва дар инҷаи нопурра гидрогенизатсия кардан як то бандаш нест мешавад, як тои дигараш мемонад. Ва сар мекунем аз нопурра, яъне бо як мол, ҳангоми бо як мол гидроген, бо як мол галоген ва бо як мол галоген ба реаксия бурдан нопурра реаксия мегузарад, яъне ки як то банди пи мешкарад. Реаксияро дида мегзарем. Ду намуд мешавад гуфтем, пурра нопурра. Якум бо як мол гидроген, масалан интихоб мекунем дивинилро, яъне бутаден яксе менависем. ҷамъи гидроген. Ин реаксия ду намуд мешавад дар навбати худ. Чаро ду намуд мешавад? Реаксияи бо як мол реаксияи гидрогенизатсия кардан, яъне ки ҳаст намуди якду пайвастшавӣ, якчор пайвастшавӣ. Якду пайвастшавӣ чӣ маъно дорад? Якду ин шумора атомҳои карбонро нишон медиҳад, яъне ки дар карбони як ва карбони ду пайваст мешавад ва якчор пайвастшавӣ бошад дар карбони яку чор. Ҳоло мо якдуашро менависем. Як ва ду пайвастшавӣ. Якду пайвастшавӣ кадом вақт мегузарад? Вақте ки ҳарорат паст бошад, аммо вақт якду пайвастшавӣ мегузарад. Вақте ҳарорат баланд шуд, якчор пайвастшавӣ ба амал меояд. Аз ҳамин сабаб мо дар ҳарорати паст, яъне ки температураи паст мегузаронем, дар температураи пасттар. Якду яъне ки якуми дуюм атоми карбон. Масалан мо рақам гузорем, агар як, инҷо ду, инҷо се, инҷо чор. Якду маъноаш ки дар якуми дар дуюм, яъне ки барои дар якуми дар дуюм пайваст шудан бояд анамин гидроген омада банди байни карбони якуми дуюмро шиканад ва инҳо ки электронҳои озод ҳосил мекунанд, яктоги атоми гидроген ба инҳо пайваст мешавад ва дар натиҷа ҳосил мешавад CH3, CH2, CH банди дучанда, CH2. Ва номгузорӣ чӣ хеле ки аз мавзӯи алкенҳо шумо медонед, аз тарафи банди дучанда сар мешавад, яъне ки банди дучандаи мо аз тарафи рост наздиктар аст. Пас бутен як мешавад номаш. Бутен як. Бутен як ҳосил мешавад. Ва дуюм якчор пайвастшавӣ, якчор пайвастшавӣ CH2 банди дучанда, CH, CH, CH2, ҷамъи H2. Инҷо якчор пайвастшавӣ ном дорад, яъне ки дар ҳарорати баландтар мегузарад ва катализатор температураи баландтар нишон медиҳем. Дар инҷо дар ҳарорати баланд фоизи, яъне баромад реаксияи якчор пайвастшавӣ бисёртар аст. маънои якчор чия гуфтем? Дар карбони якум ва карбони чорум пайваст мешавад. Анакнун бубинед, барои дар якуми чорум пайваст шудан мо бояд карбони якуму карбони чорум бояд ки электронҳои озод дошта бошад. Пас мо чӣ кор кунем ки карбони якуми чорум электронҳояш озод шавад, яъне ки дастҳои озод, бандҳои озод шавад.
мо баъд ин бандро шиканем. Ҳангоми бандро шикастан ҳам ин карбон дасташ озод мешавад, ҳам ин карбон дасташ озод мешавад, яъне ки электрони озод ҳосил мекунад. Ва барои чорумро низ дасташро озод кунад, яъне ки бандашро канда ҷудо карда электрони озод ҳосил шудан, мо боз ҳам бояд инашро ҳам шиканем, яъне ки банди пиро шикастан лозим аст. ва инҷо ҳам ин карбон бандаш озод мешавад, ҳам ин карбон бандаш озод мешавад. ва дар температураи баланд дар ҳангоми кам будан, яъне ки як мол як ба як, яъне ки нисбати як ба як реаксия рафтан, дар дуюму сеюм реаксия намегузарад. ҳарорати ки баланд ҳаст инҷо блок мешавад, яъне дигар реаксия намегузарад, дар якуми чорум реаксия мегузарад. аз ҳамин сабаб гидрогени мо меояд дар якум ва дар чорум пайваст мешавад. Якум ва чорум. аммо гидрогени дуюм ва сеюм бошад, гидрогени дуюм ва сеюм, инҳо ки реаксия, яъне атомҳои карбони сеюм ва чорум ки гидроген ба инҳо намерасад, ин электронҳоашон, яъне ки ба ҳамдигар наздик шуда банди нав ҳосил мекунанд. Инҳо банди нав ба ҳамдигар ҳосил мекунанд. яъне дар натиҷа мешавад CH3 CH банди дучанда CH банди якчанд CH3. ана банди дучандаи мо дар мобайн ҳосил шудааст, пас номи модда мешавад бутен-2. бутен-2. аз ҳар тараф ҳам номгузорӣ кунед, чӣ хеле ки аз мавзӯи алкинҳо ошно ҳастед шумо, аз ҳар тараф бутен-2 хонда мешавад, яъне ки бутен-2 ҳосил мешавад ҳангоми температураи баланд ва ба нисбати як ба як реаксия рафтан. агар ҳангоми температураи паст бошад, гуфтем нисбати як ба як, инҷо 1-2 ҳосил мешавад, яъне ки 1-2 дар 1-2 реаксия мегузарад, бутени 1 ҳосил мешавад. температураи баланд 1-4. ва пурра, яъне бо 2 мол ҳангоми ба реаксия рафтан, яъне ба миқдори барзиёд агар гирем, инҷа ҳамаи бандҳо мешкананд CH2 CH2 плюси 2 мол H2. миқдори барзиёд ҳангоми гирифтан ҳар дуашро мешкананд. дар инҷо таҳти температура ва катализатор. дар боло низ катализатор ҳастай. ва дар ин ҳолат алкан ҳосил мешавад, танҳо алкан. CH3 CH2 CH3 яъне бутан, N-бутан. бутани нормалӣ ҳосил мешавад инҷо, бутани нормалӣ, N-бутан. масъалаи 1. барои пурра гидрогенизатсия намудани 1 мол алкадин чанд мол гидроген сарф мешавад? инҷо барои пурра гуфтааст. пурра яъне ки ҳангоми пурра реаксия рафтан 2 мол реаксия меравад. инро дар шакли метавонем мо мисол гирем бутадиени аксиро. агар нахоҳем формулаи умумии алкадинҳоро гирифта кор мекунем. мисол дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.